суханои Куруши Кабир барои духтараш Отусо мегӯяд: ҳеҷ гоҳ фарухи неъмат, касе ки маънои нигоҳи туро дарк намесозад, чашмонатро гирён накун. То замоне дили урёни касеро надидаӣ, бадани урёнатро нишон надеҳ. ягон нафарро дар дилат ҷо надеҳ. агар ҳам рӯзе дӯст доштӣ, фақат як нафарро дар дили худ ҷо деҳ ва ба ӯ бигӯ: туро бештар аз худам, камтар аз худо дӯст медорам, зеро бо худо эътиқод ва ба ту ниёз дорам. 4 чизи дигарро таъкид месозад: фаромӯш насоз. ба ҳама наметавонӣ кӯмак созӣ. ҳамаро наметавонӣ розӣ нигоҳ дорӣ. ҳама туро дӯст доштан наметавонад. ҳама чизро наметавонӣ иваз созӣ. пас зиндагӣ кун. оё падару модарони имрӯза низ чунин васиятҳое барои фарзандони худ месозанд ё на?